салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. мо аз ҳаматон миннатдорам бародаро, видеое ки ами охирон бор партофта будум, аз ҳаматон як бор дига миннатдорӣ худам мерасонам ки лайк монден, подписатсия карден, фикрҳои хубтон нависонден, ягон кас гапи қабеҳ нависондак. Ин якунум видео мешавад ки маро дастгирӣ карден дар ҳамин канал. як бор дига ҳаматонда сипосгузорам. ва бародаро, ма шумода дар бораи кроссовки видео кардам, аммо мақсади ман ин набуд ки масалан шуморо хеле як хирсанг кардам, бо гашта зиқ шиден вақте ки гуфтум ки надорад даставка. видеои ма дар бораи одамое ки дар Москва зиндагӣ мекунанд ва Московский област. Он нафароне ки аз Екатеринбург занг заден, ай Питер, яъне ай шаҳрҳои дур занг заден, масалан ман миннатдорӣ худам ба шумо мерасонам ки масалан моро қадр карден, занг заден. Аммо афсус ки ма масалан дар у шаҳрҳо нестам, ма дар Подмосковияам. агар шахсоне ки дар Подмосковия зиндагӣ мекунед, марҳамат биёед магазини мо, шаҳри Фрязинадем, Ленина 13. барои шаҳрҳои дур буданда доставка дар кора. Аммо вақте ки доставка шид, шумо масалан ман шуморо гуфтам ки 800 дар Оптимуш, аммо вақте ки доставка шид вай нархаш бо баланд мешавад, барои ки роҳ пулӣ мегиранд. ман нашоти доставка шумо якум чи ҳозир рашта ваъда карда наметавонам, барои ки ман нами кора накардам. ман просто барои одамое ки дар Московский област зиндагӣ мекунанд, Москвада рафта ай магазино қимат нахарану пул ҷамъ кардан, байни хичон 5-6 нафаршон рафта як коробка бигиранд, 800 боғалта арзонак. любой метро да бишинен, бирен метро Люблино, бирен торговли центри Люблино, ҳамонҷода линия М-да любой хел кроссовки ҳастанд ба ҳар нархо. 800, 700 шам аст, 500 шам аст, 1000 шам аст, 1500 шам аст, то 3000, 4000 аст. Оптимуш шумо метавонед бигиред, зависит от качестваш мекунад. качестваш хуб боша, бидон ки нархаш камтар, качестваш сифаташ паст боша, бидон ки нархашам паст. асос канали мо дар бораи каналҳои фурӯши бародаро. ҳамин каналҳои ютубам барои бизнес ёрдам мекунад. ин ранги канали ма дидин, дар як видео кардагим, намедонам 100 одам мада занг задаги. агар ки ҳози ҳамин одамои занг задагӣ дар гирди мо мешиданд, ози борои ма савдо мерафт. барои ин агар шумо бизнесмен ки бошед, метавонед каналҳои ютуб айма бихаред, ин рақамҳои рӯи экран дар ин насондагӣ, ҳамида занг бизанед, каналҳои ютуб бигиред ва аз рӯи ҳамин канали ютуб шумо метавонед ки бизнеси худтона масалан реклама кунед ва буфурӯшед канал чизотуна, кроссовкиатуна. як кроссовки не ба канали ютуб ҳама чиза мешавад фурӯхта. яъне масалан мошин мефурӯшӣ, хона мефурӯшӣ, замин мефурӯшӣ, хӯроки мефурӯшӣ, продукти либосӣ, ҳама чиза ба ютуб мешавад фурӯхта. шумо метавонед канал бигиред аймо ва чизе ки ҳатто коре ки ҳунар доред, ки ҳунари худтона метавонед ки дар ютуб реклама карда ба худтон мухлис, клиент меган, ам хеле чизо дарёфт кунед. масалан ҷои кор мекови ба ютуб метавонед видео кунед, ҷои кор занг мезанад худшон. ҳамин ютуб худаш як ҷое ки рекламаи ҳама мардум мебинад, ту чӣ кор мекунӣ, чӣ кораӣ ва худшон муроҷиат мекунанд. барои ҳамо агар кадомеда мехоҳем ки ранги ма масалан блогер, аки ман блогерам ку нестам, ам хеле просто бизнес кунӣ, ин ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед, каналҳои ютуб любой намудча ма дорум. монетизация, бемонетизация, подписчик, беподписчик, подписчики баланд, паст, любой намудча савол битед, ман саволҳои шуморо ҷавоб метавам. канала бигиред ва пешравӣ кунед дар сомонаи ютуб. ҳамин ҳози дани врема як канал дорум, 15300 подписчик дора, бо нархи 15000 рублей метем, на кам на зиёд, 15000 рублей да канали 15300 подписчика метавам. сообществаш гиронай, прямой эфирш гиронай ва суджетш гиронай. видео мепартоӣ, соат ҷамъ мекунӣ ва монетизация падавад мекунӣ. агар кадомеда ҳам хел канал дар корай, рақамҳои рӯи экран занг бизанед, канали ютуба бигиред. аммо барои кроссовки бародаро, шаҳрҳои дур қариб фарқ надорад. гапи маро хушро гӯш кунед ки ман чӣ хел гап мезанам, барои ки звонок мешавад, шумо худтона роҳафтода мешавед. ино дар метро Люблино, бозори Люблино да савдо мешаванд. Оптимуш ай ҳамонҷа рафта мехаред, мегиред. ма доставка надорам, яъне ман наметавонам, ман кор мекунам, наметавонам рафта харида шумо да бурда битам, барои ки ман занятам, ман кори худма дорам. ман просто шуморо фаҳмодам ки шахсоне ки дар гирди ҳамин ҷо зиндагӣ мекунед, территорияда нарен ай магазин 3000 да нахаред, 800 партиён байни худтон да бирен, як коробкаша бигиред. дар як коробкаш 8 пара дора, 41, 42 як парияй, 43, 44 ду парияй, 45, 46 як парияй. як бор дига такрор мекунам.
карокаш 8 пар дора, 41 42 япарияй, 43 44 дупарияй, 45 46 япарияй. 8 та мешава. Байни хитон тақсим кунед, кадомш ки мондан бародаро хонаотон рӯй кунед. Бо ёр бародар дорен, аммаки дорен. Метишон падарка хирсанд мешаванд. ранги падарка. Ёки байни хитон тақсим мекунед, мефурӯшед. Шахсе ки мерава ба метро, мера мебиёра, хай 800 гирифти биёр 900 битешон. Айхел бепулат бағалт. Хай намедонем байни хитон ришат кунед. Аз ман я масалан тавсия додам ки ам хеле бизнес ҳаст. Аз ма шуморо нишон медиҳам красовкиро. ин ҳамин красовкиро тамошо кунед. Ина якташ. Ина дуюмаш. Ина нигоҳ кунед. Дар ҷош 800 сомай оптимаш. Мо 1900 мефурӯшем. ина ин ду намуди дигаш. Ина сафедаш, ина сиёҳаш. ҳамаш я нархам бародаро. Ина. шумо бародаро ҳадаъ нашин, аввал видеоро то охириша тамошо кунед, подписатсия кунед, лайк монед, ай видеои оянда бахабар шавед ва чизе ки ман гуфтагиём то охириша ки гӯш кардем мефаҳмед чӣ гуфтагиём. барои ҳамо ҳадаъ нашин, аввал видеоро то охириша гӯш кунед, баъд хулосаи худтонро буред, баъд занг бизанед барои канал. Барои каналро гирифтан вақте занг занед, ман худам канала оформ мекунам, метам ман хеле канал заниматсия мекунам 3 сол. То ҳозира ягон канали мара надиздиан. Ман худам канал ҳамихе оформ мекунам ки канала айдаста надизан. Фақат худтон ошибка накунед ки телефонтона бе вай намонед, бе отпечати палец ва бе штрих пин код ключевое, цифровое. Канали шумо бояд дар код боша, постоянно. Агар дар код набоша, каналта медизан. барои ҳамо агар ки аймо канал халди, канал телефон бояд отпечатки палец ёки пин код дошта боша. хай видеоро дароз намекунем бародаро. чизе дар бораи красовки буд, ман шуморо гуфтам. Видеое ки пеш аи видео фуридагиём, ира то охириша аввал гӯш кунед, чӣ гуфтагиём, баъд хулосатонро буроред. Ина видеодам гап задам бародаро ки ин видео дар бораи одамое ки дар Москва ва Подмосковия. аммо аз шаҳрҳои дур ки занг задем, бародаро мо давставка надорем. шумо аз ҳамон бизнесменое ки агар ягонта шинос дошта бошед, вақте борда мебиёд, шуморо метавонад ки як коробкаша биёра бита. пулша битен буга ака 800 бида, ина як коробка мода биги биёр, шояд аммо як коробка шумо да биёра. Ака хай намедонам миёра намиёра, иш айма гуфтан ки масалан шинос дорум, масалан як коробка дорам ки мегум ака ту серано борда мери ҳамон бозор. ина ман пулша биги як коробка навада биёр, ая коробкаро овар шумо байни хитон тақсим мекунед, шумо да арзон мехафта. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша, лайк монед ва подписатсия кунед дар канал, ай видеои оянда бохабар шавед.